Ассалому алайкум ва раҳматулло, бародарои азиз. Илтимос, ҳамун класса биҷиқед, бародаро, илтимосда ҳамун класса биҷиқед ва дар канали мо ҳатман подписаться кунед ва дар комментария, илтимос, чизе ки маъқултонай, бародаро, бинависед. Иншаалло, канали моям майда буланд бирава, бо пешравиҳо ай пешан. Иншаалло, любой чиз шумо да маъқулай, бинависед дар комментария. Иншаалло, мо кӯшиш мекунем, ҳамун чизҳоро ба навор гирем, пешкаш мекунем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт Петербург дар муддати як соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Салому алайкум, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои дарвозаҳои калон, дарвозаҳои майда, дарҳои пластик, трезаҳои пластик, ҳамин чизҳоам, бародаро. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва ҳамун дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеоам лайка биҷиқед. Агар дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед, то ки ҳар видеои мо бехабар намонед. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, бародарон. Акай, дара 3000 гуфтӣ? Ира 3000 гуфтӣ? 3500. Ин калон, дари калон чанда, чандай? Бахшиш, ғам додем. Мақсад як гуфтам, нарх навора бифаҳм, бинем чӣ хеланд. Чанда, чандай? 4 да 2 ҳафтодай. Инаи калонаш чор. Инаи чандай? Инаи майдатараш 2000-ай, 3 метр 2000-ай. Иёша нямтаря нака? Иёра нямуая? Бародарози, мебинем ку ишам ба фирм 3000, 3500 сомон. Ирам 3500 сомон ая, ака? Инама 3500 сомонаш мега. Хай, агар айноми канали мо гап занед, иншоалло, бо скидкату мекунам, бародарон. Хости алло, скидкату мекунам. И чанда, ака? Аҳа. Ина, бародару, дарвозаро бини, чӣ хел, мошаалло, ҳай. Ин нархи чанда, акаҷон? Ира 2700 сомонӣ мега. Мақсад, бо савдо мешава 2700? Бо мега, ягону скидка мекунем, мақсад, ай 2700 бо савдо мекунем. И калонтарин дар ҳамия ёзи? Ҳамия 3500 сомонаш мега. Калонтарин дар ҳамия. Ишан ира. Ирам размери ҳамия? Ишам раз 3500 сомона. Ишам размери ҳамои, бародаро. Ира размери чанда, ака? Чанд? Чор да ду. 4 да 2.5, бародаро, размериш. Дарвозаи беҳтарин, иншаалло, бо савдо мешавад. Бародаро, дари трезаи пластик 1.20 да 1.30 ая. Нархи чандай? 600 сомона. 600 сомон мега, 1.20 да 1.30. Иё чанда? И веранта ё? Я веранта чанд сомон? Бародаро, нархша пурсем ки 2.20 да 1.30. 2.20 да 1.30 и, бародаро. 1280 сомона бо савдо мешавад. Мақсад агар харидор бошад бо савдо мешавад. Нав рост кайсан. Любой размер бародаро дар корту боша иншаалло рост мекунанд метиҳанд. Иш чанда ятреза? Ятреза чанда? 1 20 1 30 я? 1 20 1 30 бародаро ишани. Иш чанда кай? 91 20. Иш чанд суман? 550. 91 20 бародаро 550 сомона. Ё барои веранта на? Ё чанди ай? 65 доллар ай квадраташ. Квадраташ 65 доллар ай бародаро. Мақсад харидор боша бо савдо мешавад. Ай номи канали мо гап бо савдо мекунад. Иш квадраташ чанда? Ира намехоҳад 65 доллар. И чанда чанда? Ирам 65 доллар ай квадраташ бародаро. Ҳозир размерша намедонам ку ай дафтараш бинам. Чанд? 2 да 1 30 даст бародаро размераш. 2 да 1 30. Харидор бошад бо савдо мешавад. Ям 1 20 1 30 моя? 1 20 1 30. Ин номро телефон ту ҳаста 907 24 11 11 бародаро занг занед бо савдо мешавад. Фақат аз номи канали мо салом расонед. Ина бародаро барои трезан ё ин фирмао чанд янака? Ин фирма ай размер зависит мекунад 4 метр. Не, ҳамеша ози худаш чанд қай? Чанд сумай? 5 метр 140. 5 метр 140 сомонш мега бародаро бо савдо мешавад 140. Ина ё чи? Ё барои чӣ бошанд? Ё трезои майда майда. Ё барои трезаи майда майда. Трезои калон ай берун мезани ёра. Барои трезои калон, трезои майда. Ёрам фирман, ёрам фирма. Ёшам, ё чандиян? Стили нава, стили нава, як стойка да метанам ки чӯкишина бо чиз мекунӣ. Ин тамом дигар фирма. Я фирма бародаро, фақат як тарафша да оҳан сварка мекунӣ тамом. Як тараф, тараф пеши хона да стойка намезанӣ, беҳад базир меояд. Ай биё бирем бо тамошо кунем, да бо дигар хелош ҳаст. Салом раиси калон. Я тамошо кунем шумака. Ина дарвоза. Стиле Россия бародаро, полный ранг дарои российский. И чандай нархаш? 1400. Чанда чандай? 2 ба 2 ба 95? 2 ба 95. Рисункҳое ки барои рисункҳо мекунед, ин навин лапка папка задагиан ё ҳама Ё барои чиян ака? Ё барои решотҳо. Барои решотҳо. Ё чандиян? Ё дона 15 сум. Донаш 15 сум. Ё барои намиён бародаро да дарвозао да ҳар чӣ мезани шумо митаб ба зеби соз меоянд. Ё ҳамаш ҳамин 15 сумия донаша? Ҳар И 20 сумай? Иша 20 сумия. Иш 15 сумай. Ишам 15 сумай бародар. Ё мақсад размер нархошо ҳар хелай. Ина ё 10 сума бу. Мақсад бу 10 сума, 12 сума ҳар хелай. Бародаро. Чизе ки маъқултоне ҳамин занг мезане, иншоалло мегира пешкаш шумо мекунам. Ҳамин рақамҳои телефон ту чанд анака? 908 908 99 99 96 96 99. Ина занг занед бародар, любой размер. Ҳамаша ба кала мегиранд, часпондан аст, краскакунӣ ва Ҳамаи чизша ба кала мегирам, иншоалло пешкаш мекунам. Ина ё гуло барои дарвоза ва битариян, барои дарвоза гул пил исмсу мегиранд. Любой чиз дар корту бошад, занг занед, иншоалло пешкаш шумо мекунам. Нархи арзон аз номи канали мо гап занед, бо савдо мекунам. Ин оҳано ай шумоан? Ё метршу чанди ай? Метршу чанди ай? Ё чи? Ё дунаш 35. Дунаш 35. Як да як ай? Дунаш 15 сом. Ира дунаш 15 сом. Ира дунаш 585 48 сом. 585 48 сом. Ина бародаро трезои пластик туркӣ ва тоҷикӣ. Инаиш 500 сомон ай. Ё туркия нака? Ё тоҷикиян, ё туркӣ. Як бист як си чанд ай? На як бист як си 700 сомон. У туркия я? На як як бист як 550. И чанда чанд ай? Як як бист. Як як бист? Ай фигура шай калон сам аст. Я барои сразу не. И тоҷикиё чандиянд? Тоҷикиё 400 сомон бародаро бо савдо мекунанд. Ё барои трезои майдаакан, ё чандиянд? 150 сомон мега ёра. Бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон ки занг занед, бо савдо мешавад. Ин дар бозори Ҳоҷи Шариф бародаро. Бо аида савдо мешавад. Бародаро ина фирма 8-10 ҳай ме. Ҳай 8-10 чанд сум ака? Чанд сум ай? Сесад сомон, 300 сомонаш мега. 8-10 300 сомон. Ина бои тари барои гулакорам мекардасан, ки соҳибаш биҷои рафтаг. Барои нархша наметунем фаҳмида бародаро. Ина ё бо наванд. Фирмаи вообще наванд. Акай фирмао чандиянд? 550? 550 мегӯям. Аида себасе палсасен катбукнику. Бо дига мақсад ҳам арзон мешавам, ба қувват меоям. Ба қувват меояв, ҳам нозук меояв. Ирави чанд та? Ини дарвоза ту чанд яка? Дарвозара э дарвозара чанд гуфтесам? Хай соҳибаш нестак бародаро. И дарвозаи калон чанд боша ака? Ҳами калон. Хай ай бародаро устоам фақат ҳами рост мекунанд, меспоранд тамом. Ина ира нав рост кайсан бо. Дӯстошу дарда набина, ина нав рост кайсан бародаро. Ина ҳамаш баҳри шумо бародаро. Фирма мегуфта ина. Ина бародаро каравот ира 1200 сум фурӯхтагӣ ай. И чанда чанда ай? Се бада ира 1200 сум фурӯхт. Ҳар чам хан иш 1100 сум мегӯям. Каравота 1100 сум мегӯям ина. О, кайсан. И бушкаҳо чандиян акаҷон? Сафедаш 1200 сум, 1100 сум мега мешавад. И кабутоши? И кабутоши? 750 сом қати 540 сомон. Мақсад, размершу ҳар хела, бародаро, бо савдо мешаванд.